бачаҳо ҳола ҳамин баранда ақлнадора ки меҳмон дошта буза шома дисиванҷо ма ва ба кулбаи вайронаи мо регионаи 07 барнома як пиёлачи чой нав сар шид нав сар шида да акай сиёш боиди ча шени буд ба ӯ хуҷан рафтем ку ҳама каса дромада як клуб даҳм гирифтем чӣ буд девонаси бада табмишда чӣ буд чӣ гап ши буд парламент буд чӣ буд амнезия буд чӣ буд девона буд чотка аку душа намегим баъди батлеки да сиван боид доди чӣ вақт шени буда қирғанда гостиница рафт дрова дрини балада маҷоши толи бачо зара дада каси да мегава да чору метали бигу хале алло фирдаус биё мара бар мегам ҳамин ба карош ма як кишам мепараку худ я удар зара гуфтум бубро гуфтум карош давай аҷа хӯрад накунем деша агар шайку мепурсу ки кира ту зан зади мегум мегам карочи ҳамун як одама мегум вай дагиҷо мега гипразои худа қирғай ва гипразои зазада мега саволи дигар не ва ти рапресидам барнома як рӯз пеш буд барнома диёта мебра вақте да акай сиван боид диди чӣ як шени буд омадан 7 кас бидем бурданона ҳамин савол ҳама ҷавобшам бигирам ҷавоб дам деста чӣ як шушега буд павичку кара мегам чӣ бай хелӣ кади мега касе ҷигар закард девона қадар ҷигара парт шуда плейстор кадои то ҷигар закас кадам я махкам буд ҷигар тон даду бачаго ба чӣ савол дорӣ ба ҳамин барномаро ҷавобша нагирифтем саволаташ не хуш омадӣ акап ма бухидма ба карчи ашушени ма боварӣ надоштим биромадим рафтим тамом баъд айбату депрессия ягон хидасаку дилмондагӣ набуд депрессия по-любому ва мебард барое ки ӯ қадар талпаи буд ӯ қадар дуругарми бад буд яке бой додӣ ҳамун батл медонӣ чӣ хеле шид ранги ки ина бой метику бой додагӣ тида пилусайку победа ам хеле шид мада зур шид ҳам пилус даи шид ҳам пилус нада шид нигоҳ ки беушам чӣ хеле ду тараф ҳамин батл любое время мухлиса ду тақсим мекунад ё ки какш даиҷа ё ки фалои даиҷа ай батл да як хеле шидагӣ буд ки ман фикр мекунам ки ҳар майна тамошо мекунам ку ба худо касе как тамошо кардагием ина худованд рӯҳум накунад аммо одамо мебинанд ҳамин видеора мумкин ки бинанд ҳамин видеора любое время раундои ҳамира то охирша мемонам кайф мекунам дар бо ягон гапи ягон хелиб наву як ай ҳамада панчлайне ки намефоҳрамаку чӣ мегӯяд нагӯй ки мара насил кард мегӯяд мебарам мегӯяд хошота мегӯяд драв мекунам ба чӣ газона касил мегӯяд хошота мегӯяд ба газона касил када ақлаби не максимально бадомагай ма худо кайф кардам барое ки ҳамхали батл хел мекунем сетай дар репитоҷи батли райдер стёпа ки навик клаус максимально омадагай баи шумо байни райли ки мебирам шожи бад омад охиронги баъди батли шумо кайф кардам ма поли тамошо кардам батли мора охи мо ай ҳамада ҷои интересниша буридагӣ мора доди худо буридагия ам хеле додагия мада батла баъд мада канали худо перезалив кардагия ҳамун полиш да одноклассик аста да одноклассик да инстаграм аста да одноклассик полиш ашта барои мисал 21 су группа дошт да одноклассик мепартохт ман полиша тамошо кардагиям бе ягон бурдам бе дар инстаграм аста ина бовардонку дар парукни хеле абаснавад ай ба надонисти қаландар нахуд духтара биёри қаландар ягон бача биёр ба сари бара бисёр ҷода хити хитам қаландар бисёр ҷода лони мегам ман қаландар нестам дар барнома худаш буромади дар тоқтари гуфтагия ки қаландари асоси бо ман дар барнома омадагим ми хелиш кардагим ман распасад кардам бароам маънои қаландар чиай
نمی‌گم ویزا چی کالاندر خورده میگن کو манӯ қаландар и вай мешавад. маънош я моида чи қаландар хурда мақсад همون دخترم چند کس دوش می‌تر فهمیدی یکم دام خوش بود ایران دام خوش بود بچه در یک خونه میشتیم که 6 کسی و هم 6 تمام توش بوده دیگه تو ده کسا که وقت کرده رد حالیش کنه خوش اومد یکم کاج давайте ҳар саволо чи хитам қаландар дина нагуфте сабди ба худо дина медон чи халиш дага ка камера гирон мекунам ва в курси ме ҷа барномаша штагем мега ти қаландари барнома гуфтам ҳо съёмка касе ба чуба қаландар дан западло намедонам ту медонӣ и дарш прикол шага ту медонӣ ты да уже прикол шидаге не бе қаландар дан ты да уже прикол шидаге не ҳати дигар ты да фахр бикунад родной ты бояд фахр кунӣ уна треки қаландар як дар ютуб ҳастак ку 100 000 просмотр дорад раунд мегава ту қаландар фикари ваташ карага ما بدونی چیکار کنه ما دام момент خیلی رو момент کافون کنگی راود ما خیلی میکنم خیلی گیرام میکنم با داشتی ویدیوی کیرام موندیام استیله نه داشتی ака агар я бурга батл монам кати лони мекунӣ батл не ба фикром лони да барнома тага 100 000 бута кати любой кас батл ира нагуфтаги мохи любой кас гуфта медони кати бади батл ма мехостам бо батл کنم подбит чисто барои ки чиза бури давди бо мехости бири давди батла бо мехости батл кунӣ похи маира хеле набридаги будум ки خیلی آنها باشه که ما ایران ازدواج کردگی باشیم. این گفتی که پو باروباری من زدگی هر یک پوی گفتگی و قدرت فهمش میدم. دامو من کارو میکنم. دامو باتل کچه که بارون گپوت گرفته بود برای چی بود نمی‌دونم نفهمیدم. برای کی بعد نامش میگیرم میگم که بعدی تو اومدم میگم نامش داخل ننویسه تو بارون میگم که تیپای پشتی تو ننویس میگم اول که بیروز فکر میکنم که ما باید آفریقا دارم بعد اونجا روسیه میگه که میگم چوکا دیا که میگم که فاریکا جای بچه ها میگه گاب نزنه میگه که فاریکا بعد اخورا چپ سر فاریکا میگه پاک مخلو میره میگه فهمیدی خیلی شما یک حاجه دارم رو سالون رفته خوردی چای برای نمونده چای دارو بیاد ایمان هم نگهی برام بود ده همه وقتی اول میدید ترک تا پارت افتی вообще-то اجدا داشتی یا که تاگی 3 میلیون رو تاگی ترک 3 میلیون هم اجدا داشتی вообще خود 50,000 دایامو یعنی گپ ما دا اکای بیروز گفتگی اکای بیروز خودش دستوریش همون گپش ایاد نه برای که پگای که همون کلیپ پارت افتون کو مقصد پگاشی البته بگونیده با استوریس دیگه کرد که خیلی استوریس کرد گفت سیوان گفت تو برای گفتی که دایامو کاروش 50,000 نمیگیره اینا دایا روز 70,000 شید گفتم خیلی با استوریس کرده بعد هم خیلی خستان گیرید ماشنا بعد اون اگه کلیپ ترکش دام کیف کردم چیشم گوش کردم ریمیکس هم بافتگی بفهم گوش کردم کچی رالیک باید فیلم میکردید اون چه ویدیو تا چی با نمی برویم خیلی مینوس داو پارا تایور کرده استم فهمیدید ما دای جای خودم رالیک داو جای ما ایجاد داو داوی آلبوم داو داوی کنسرت بونی گرفتیم چیکار کنیم گیو مون سری کنم مقصد خیلی داره روزش میویا ترک موندگیم تکستو تایورای اما چی تایورای مینوس مونا تایور میکنم من اینجا گلش میگیرم رویش میکنم اینجا ازیکا یا که حسن مادود وای سودکاش میکنم میشود ترک مقصد داد کنیم ترک کنیشتم ترش داد داریم من ترک از داد دارم برای که خیلی میدونی خطا گفته بودم دونا یکی رالیک باید مسیون کلیپ میکردم اینجا وقتی صدام دیدم دونا خونه گفتم بس من دادم ترکی دید دونا یکش معقوله الان لیازیاتش میدونم ما نمیدونی از جا ما دا معقوله تو دا معقوله ما ازیاتش میدونم ازیاتش میدونم اون روز دا همینجا میدونم لوبوی میسراش اون روز دا همینجا که خوبیم کاروچی لولی هم کتیمه یا خوبیم سهر بار وقت ساعتی 5 ساعت یا پتن همینجا اولیمش میگن خیلی آوا ترک دونا بالا گره 5 ساعت میگیم بکش میگه ها رنگی صدمه خیلی کرد بوده اینجا شاموده یک اونجا تازه نباشه ما زدگی نظام تا داره دیگه کسایو دو گازال اینجا ایدان تا گفتم که ازت شما باید رالیک اکای من ترکوشا پیش گوش میکردم از این دوناشا گوش کردم بعد ترک گرابیوشا بیشتر گوش کردم
бо ҷиноят мега бо грабёжхоли ки кисота грабёжа юхи во барасхои тема буро телефони барта мега буро карачку ма медонӣ ралика айзика мисол карлион райдер стёпа ҳамая мураку боло мумкин ки я 10 сол дареб чанд касе пайдо шаваку айвода барои мара боло набошам барои чӣ барои ки ма баробариам ё калоншидагиам ин алон дирам дар қаториам вай ма баробариам ё калоншидагиам ҳар яктиша дидестам пешравиша кадомеша кадом кораш маъқул ама кадом кораш маъқулу нест не ки ма метавонам мақсад ай корои дига кас чӣ кунам гуфти ами русо доли бо ам мегӯям ки мақсад мирғо мекунам кайфанут кунам мақсад бигӯм ки билай не зу ма намегӯям мақсад қати ма конкурента ягон мурака дар мнение буд ки кати стёпа батл бурой хеле мумкин вақтое ки нав ами завқам чӣ кардеста буд хеле нав гирён шидеста буд ку абрад нами реп дама вақта да пар турта будам 2018 бо активно қапидагиша анаму чено барое ки айбеғарзи стёпа райдер ҳеч ка набуду бисёриё ҳамора мешинохтанд ва морам реперорам как конкурент как соперник бегам ку если хочешь быть лучшим сражайся с лучшим мо амора мемондем марам хитма представлят мекардем ки ма против стёпа батл бронч кунем ин авози ма дар ин ҷои мана мумкин ки чахай на 100 000 сомону бигам метем қати стёпа батл ки ма наметунам зурай ти да уже батл хел мекунӣ занал дар кору нест батл музикаи ту нада намезанам уже мегам батл аки хеле камкам ай сабабе ки ай вақтша ми батл матл кардам ма медонӣ ай солои 2013 батл мекардам да mp3 батл мекардем чено сайто да таҷреб груп буд тач сити клан амиреп сити клан чун хеле карач пури чӣ буд сайтои детский буд амҷода медромадем биф мекардем як ба як батл барои ҳамин то ҳозира завқ ҳастай камкам не ки мегӯм ба ягон каси забони русӣ пешвақт трекҳои урусӣ мехондем пешвақт трекҳои урусӣ мехондем чӣ боз намебурорӣ ман гӯш кардагим трекҳои урусита русӣ ташнавӣ мегӯям ки медонӣ чӣ хеле мефора ки чӣ коре мекунам ку уровень боша уровень кади ман метавонам як трека 3 моҳ да дастам бақапам набурорумаш яъне қадар мухлисо мегӯям парту чӣ куд ҳамун треколи агар дар назари ман вақташ наомадагӣ боша ё ки хом боша ку ягон ҷо ман намепартам ман амра 100 бори дига мегардонам 100 бори дига ҳисаб гуфтига тайёраш мекунам русирам ҳамин як проблемаш мада ки ма ё ки иза акцент ака акцент надорам ай кӯдаким русӣ хондагим мактаба не ки уровни ва ё ки дигае беошам фаҳмидӣ ма тайёр кардагим накардагим не ай кадом сабаб ин қадар вақт намехондам ай сабабе ки ба уровни ёра мехостам хотя бы камтарак тайёр бошам ки чтоб бикунам ҳамун русира ягон кас нага ки хай сибан таърифат кардем гуфтем русӣ камкам метавонем гуфтем русӣ фонта дар таъриф мо дар барномаи мо тағйир мебурад лони кира визов мета эмибира мега 100 000 рубл бутама качи батл мекунад ки мега лонли дар ки ҷо мега дар барномаи мош барнома 100 000 рубл ки биташа мега ами одаме ки ташкил кунанда 100 000 рубл бита ма кати би батл мебурда пӯшим то одаме ки кати лонли батл кардаги ами фаворит кадом шамиди батл ишамдаги батл ушам бафтундаги ахидои ганда кади саволи хеле чикай дудеса аки лонли дар назари ман лонли қати барои қувваша ҳис кардана бояд қатиш як бор батл бурой барое ки и медони чӣ хеле ай ма қати просто чӣ хеле ки ҳам батл мондаку ситораомон ҳам хеле туғри омад ки бо идам не повезло шид ки намисол ноз мегӯя ма сразу ответиш метим чӣ метим ин хеле моментҳо будам ришат кардан иёрам а так агар ки хеле батл по фактам қати ягон кас бикунаку и фикр мекунам ки бисёриёра дам я метавона бибура свободна лонли лонли ба фикри ман 90% амира питоҷика мебурада батл значит ки эмибира мезана батлда иша ки
ман наметавонам пешгӯӣ карда, барое ки эмибирам яхе батлое дорад ки маро удивит кардаги батли навик. батли қатии Стёпа. Фақат шнапс нагу. Қатии Стёпа, не қатии шнапс да уҷо зуд кардаги. Зури бат кардаги шнапс. Эмибирам дора батлое ки бад эмиби як чиз дора барои батла. Батли ҳаром мекуна, фаҳмиди? Агар ки батли ҳаром куна, ӯ беҳушам метовада да назар. Яъни хай батли ҳам ё интересный мегзарад. Мада интересный мешавад батли ҳам. Амрози бад биним бада ҳамҷа ришад мекунем. Ози ҳаминҷа ҳисор медиҳам ки ман мегзаронам чиза ба шарте ки эмиби розӣ шава. Ҳамин батла мегем дар Москва ташкил кунем. Lonely во эмибира? Ҳа. Ма ими нахада. Эмибира агар ки битонем розӣ карда ба фикри ман ки я батли гарен интересный мешавад. Амира мо худмон жда дорем ки лично ма худам жда дорам ин батла. Вообще бигирем як чемпионат кунем Исусу ба худо ҳозир медонӣ чӣ хеле моментае и обращение дар гуфти гапо ҳамаи продакшнову нами реперову блогеро ҳама омадаста ҳама ни Москва да биё ба худо бисёр чӣ мешавад организовать карда общий ҳам хай концерти минимумаи гуфти гапо биё ягон чизо придумывать кунем ҳама каса ма даже биги батл зона ина бикшо да канала ма ҳамеака камера мумкин ки камера человек батл зона бикшо приз бумон барои пацанакора биёям бизанам. Дӯстон дар Подмосква маҷаест ки заминои фурӯшӣ бидай даини номро занг мизанед ай номи ҳисор медиа гап занед ҷа рассрочкатон мета ай 3 то 9 моҳа бе процент занг мизанед подробно ҳамаша мефаҳмед оҷа в общем ҳама чиз идеальная чақчақ хидат бо Яда нақша дорум уҷ ба мефаҳме. дар чӯшак баъди камера бурдан минени шалишид. баъди камера бурдан минени алишид. Не ман ҳамуҷа да бес гуфтаам фаҳмиди ман хидум камера мурд фаҳмиди хеле хидум авойсо хайрате. Не и яда нақшае ҳастае ки бояд бикунумш баъд гуфти гапо гап занан ҳама да ки на хеле кадаксима барое ки ҳозир бугумш ё ки ҳамон каси дига мекунаш ё ки хидмат намекунумш. Бегум зато ба умед кардам ки мардум. Начало положил же. Кати Мартик чихе идея да сар омада фит кардем. Ира короче худаш да гуфтум ки биё менависим. Аввал овам хеле гуфтум биё ҳамин трека мада маъқулай русиш тоҷикиш мекунем. Абу я акай абу медонӣ абу Файза. Амурам ҳамин трек маъқул буд. Амурам мегуфт ки ҳамира тоҷикӣ кунӣ. Баъд гуфтум шаки биё ҳамира тоҷикӣ мекунам метиҳем та бихомаш. Баъд навистемуш да 10 минут чун навистемуш штаги бидем. Навистемуш дромат хон маъқулуши. Гуфтум бева як куплети дига ай хидам менависам хатиб мехонам ҳардум. Што буд мақсад? Чхела аудитория да представить. Ами одаме ки урусӣ хондага мира сторис кар рӯзи концерт буд ба фикрам. Баъд концерт буд чо? Анам шаби концерт представить ки нигоҳ кунем хеле уже медонӣ хеле концерт дар назари ман ранги хай хирсанди любой кас да уҷа да ҷои ман мешид хирсанд мешид. Хирсанд ам хе медром қати маршон салом алейк мекунем чо касин сон хам хеле мара отдельно овардагиам да омада будам хона шита будам хай ка бояд уже бишинам и эмоциҳоро нақл кунем фаҳмиди ин бояд дигар мондад боля чихе неиш зур буд концерт он уҷаш зур буд ниҷаш зур буд бояд ами нав сар касем нақл кардан якем хеле ки марс охири гуфтан мегира фаҳмиди нигоҳ мекунем хеле мекунад телефонша да сториси битӯивай баъд яке далшам мемонем 4 сторис дай чун Таҷикистон мега ку ва я короче ам пухнида дринг пайдагем чанд кас будем 6-7 кас будем пацанако ҳама каса дринг пайдагем ахирсандира не ки мо просто чӣ накардем нахостем полно ҳамин чиза истифода барем бичаспем да битӯив да липучка бишем барое ки ман истодум фикр кардам гуфтум оянда яке агар ки кӣ медона яке ягон треки русӣ ма агар ки чиши охи гуфта намеша ман зеборам намегуфтум инстакаралеварам мо намегуфтем ки мақсад خیلی بد میشه. یکی بشه بعد همش میگن که
Битуев, короче, вақтш да дастгириш кардаги буд, барои ҳамин нахостум, короче. хеле озӣ мебинем ака пацаное ки батл мекардан допустим ки бастер ино музика гешанду дастгирӣ дора ҳам чиза ки кати диловар кати ҳамкорӣ кайси ҳаст ягон проекти ҳамаша ҷамъ кунем ҳамун проекте ки ман гуфтум ку бо тоохиша гуфтанӣ набудам. ҳамун проектай яки проект шидестаи майда ҳозирашда вохчонам бақуввата вохчон и так бақувват шидестаям. Значит мумкин ки иёра не ягон каси дигара ягон касе ки ӯ да ёрдам дар кора барое ки ё қати дачиво ё шор ё қати чақчақ дори ку ё фоидашона мегирам вақтшона ё бачаҳои назм мебинам коршона. Диловарча мерава ина Англия. имрӯзе ки ёзи тамошо доре мумкин я моҳ пеш да киҷо рафта ёзи кадомшана Лондон рафт. Лондон да тамошо дорем мумкин айнема салом алейкум шаб бахар кар чӣ хора давай коробка суфра я стори заме бинам меги прогноз кесай ҷоштаган хали хондастай давай дафшаи меги ҷои и ами ҷай чӣ хела дастори си инстаграма ӯ даами квартира май гуфтумуд ку ӯ чизаш я диметаж дора короче ӯ гадам я тоқа пастела барои ховравӣ уҷа ҷои ҳамун ки буд диловар ҷои диловар буд бра мечунавайтонда бачаи зурай и мо ҳамин чиз қати қувват мегирем мисол бастера беги дастгирӣ мекунӣ ёки диловара яхело мара мегӯянд ки наоборот это в минус ту мега хидат да конкурент создават кардисти ма вора создават накардиста ма вора қапида наметавонам мебини ку чашми одам чӣ қадр дар гирифтаиста номура ма сад бақапмуш звезда агар ки нами мақсад худованд да тақдираш ҳамин чиз агар ки монда боша ку намо одам мешава ҳар кас да ҳаққи хича додагия ки ман ёрдам дода мешудам ӯ таланти хича нишон ман барои ҳамин бибин диловарчара ман ҳича накунем трек шуда ҳич ёрдамш надодам просто қатиш чақчақ мекунем ягон чи советш метунем ягон дилбардориш мекунем ягон моменте ки карьераи хидмат ку дилитса мекунем мотиватсияшон метунем тамом дигари вохчун чира метавонам ягон барнома давира гуфтагинесам мехоҳам бугум айтаин диловар истагидем кати тирамудем истод хали ма ин гудакин гуфт орзу доштам ки кати азик фитнам ята фит кардам ҳамон видео гумшдагай да кати киштагай мега кати ки мехоҳи фитни мега азигил ҷойда вақт наркоман чиқи популяр оли биёваша видеоро ама айтаин диловар ма гуфтам да барнома бахшиш брат мега ма мехостум бикунам ба орзуам расидам неки ҳамон пачан надони ака соли 2015 сол трекш хит шида буд ӯ сета хеле трек дорад дута сета миллион манижаҷон диловарчас сета миллион дора вай дута сета ята мижгонау субҳона чхеле ма ҳам чено медони яки ҷома диловара мешнусам ма да трекҳои амира рӯӣ мекунам табрик брат трекот миллион шид ӯ чено оли миллион набуд ягон трек табрик брат трекот миллион шид мегӯ ва мегӯ и кадо треки мавлувала даведро валижаҷо ман гаре як рӯз дига як треки дига рӯӣ мекунам мегӯям братан трек ганда короче зур хонда медурам бо ҳами диловара эди ба яке як рӯз историям кард ёки навистак ма чӣ коре кард ки баъди ҳамун гуфтум братишка гуфтум ман тра мешиносам гуфтум ту ҳамин вақтш трекот чӣ мекардам мара гуфтум безор кардагиана пишти ту ба ҳам хеле қатиш часпидем дидим талантай чия хостум ма катиам одам я бор шиштум ай пеш номедем да одама чисайтам хеле аст ку даже дилмондарам буш мегӯям треки ман намешава намедам не ҳакаҷон мегӯям мешава фаҳмиди ин мепара мегана хали дачиво дил таппар мегира ки хали я эмот шад инамин рӯз набуд ку ма уже шумода ба худо занг зада уже натониста инамин 5-6 рӯз қатимай дар хона сета трек кардем хондем сета фити нормални кардем қатиш намешава охи дига ҳақиқати вайкуле билвори мехонад дачиво наз мебина ку нами чизша творчестваша иҷа мерава менависа иҷа мерава менависа баъд ме ягонтиша мехона ки мада маъқул мешавам мегӯям биё хай фит мекунем мошинай баъд мехонам ма даже голосои живой мехонам бисёриҳо фикр мекунанд ки ва ягон кайф мекунад вақти дидаги видеоша дар инстаграм мепартия марам любой кас фикр мекунад ки по жизни кайф мекунад кайфам кунам по жизни кайф намекунам ман ни по жизни кайф мекунам ман ҳамун трекоша дидам дар хона миштагӣ буда хеле давай дафшаша хонаша гуфтам ки диловар задаги мурдаги гуфтам таи хӯзи
زنگ زد من با نام الله میگه نمیزنم میگه کار نمیکنه آ واپشه میگه نمیزنم ما میبینی میگه. سگرا میگه کش نداره فهمیدی خاله خوانده است کیف میکنه چی دا گفتی брат که диловара کیفش ба می‌کنه. худо ҳамунҷа просто қатишам хе общаться мекардем вали ганда ба худо ёдаш мекунем ба фикрам пацанака ганда энергетика зур и оли мо ба фикр мау айзик ина мега ку тра гуфтае ки айзик орзу доштам қати айзик бихонам мау айзик ба фикрам ҳичи и оли диловар хела мерава ай мода болотар мерава ба фикрам овоз зур ам давай дафшариш як просто ҳами фелш ҳами характершай ку алиш нашава иним чи хеле ки бачаки Сакамели нашава мақсад. и ба фикри من ман نمیشم намешава برای کی خلاص کو قطعش گپ میزنی به خدا نمیگی که همون آدم در پشت ترکش خیلی رفته سه اوزی مثلا توپ در умедони чи хеле ҳами чиза передават мекунад ҳамун катагиву чизша куш то фикр накунад худаш ба худаш места бля мегам ая чи крутойо мега 400,000 уже задай треки вака мега баъд уҷа мега о братишка ту крутой меги механдаем бо дариш чакчак мекунем қатиш у високамернигӣ нест у любой кас бояд ку хамести دم хеле جوده айрон мешавад خیلی زنگ زدی خیلی میگه وای جان اکا جان میگه که من کی ва бехтар киду хеле ховун ку ай болодай ку ягон трек ягон чи мехона ку демо ай шаб то саҳара гӯшш мекунам баъдам хеле мехезум ку трек диловар музиката кӯш баба ягон чи мепартом чи мекунам боло музикаша мекушад ба хеле мехезам ара мекунам акаҷон мефроя акаҷон я медони чи хеле чи хизмат кунам любой время хеле ака чико кунам ака магазин ака ҷа ака уҷа любой ҷо бугумша ку як соата ра пиёда меравам گپش ندارم бачаи зурай на скоро ба фикри ма ки гарре намешавад диловар ҳами хиялати рафтан гирад бастерам зур мешавад бастерам трекиш зур немеохирам провадаги 100,000 паричум да канали 7,000 шад чанд ҳазор 100,000 парит и у ҳами чиз ку худаш уже қариби миллион ай фаҳмидӣ барои у хели канала так дар ҳамин муддат вақте ки скоро миллион мешавад вақте канала 10,600 бахшиш пеш гапа тая барнома бироварда будӣ гуфтӣ ки ҳар моҳ ман мешинам отчёт учёт меспорам ҳар се моҳ ҳар се моҳ ташне О. ҳамун чиза чи ба намекунӣ инами нава амира фикр доштум инами имрӯз барои ба худо ки инами рӯза фикр доштум гуфтум қати диловар бикунем пешай рафтанаш диловар қати бишинем дар канали ма у мақсад аналитикаи канали хича чӣ кунам ва канали хитма гуфтум баъдам хайри хуш кунем ки шава студия саҳара студия омадем ра хом буда ҳамира кадан дар кора ҳамин чиз ганда чизи ман тамошо мекардам Интерес ҳар немешавад. ду табровардагӣ ба фикр мета да якум бор бировардӣ димша да давлод медиа Давлод медиа. ман тамошо ман агар ки ҳамира тоохира мекардам ку мумкин подписчикои ма бисёртар мешида интереси мардумам ҳало ки бисёртар просто ҳамеда качи хеле ки медоре вақте тамошо мекунӣ бисёри Баробари ба уже шавқманд мешаванд чизда багем нашуд карьере бо пештар меравад баъд просмотри ғалтидани бисёри репероз да чӣ мебинӣ допустим ралик навик шон ё ҳама просмотрош ғалтидагия халқ да ози нида музики фаҳмидӣ якум сабабаш ҳамия интерес меги чӣ шинага охи интереси халқ пеш бисёртар дар реп музика ози ку ҳама проблема дорад бовар мекунӣ ай пишти нами касалай ку любой кас проблема дорад и ай ҳамин чиз агар ки бинӣ худат хит мекунӣ ки натури ҳамин чизай сабаб барое ки оли ралик навикшон мумкин 2 моҳ пас 2 моҳ ё ки 1 моҳ пас бо обратно топ да биёям вақте грамбери зур мекардам ози просто фикри мардум да дига чи ҳар як одам вақти соат дора ака ту бовар мекунӣ ҳамин гап мада ё ки не я вақт ё грамбери дурӯғам мекардам бовар накардасти Я савол. Клип Инстаграме ба чико ба нам омада? ман амира ҳози дада намедам ба ҳамин номи клипе ки тоним шаб гуфтум сиёнка кардагем бояд бутиш кунем бирорумаш ҳамин Инстаграме барад баъд диловар як Скоро давай дафшерат клип кадеса буд амра кад ё накад не накардемаш ира бояд мо мекардем накардемаш сабаб простите мошина баъд каш контенти канали мара биёр чико кунем худо клип кунем на канали клип нашид гуфта ҳава майли гап нест имада як клип кардагия охи падаркам кардагия мошина баъд клип омадагай азик мадинаву
чанд 2.5 миллион қариб. ма Следит навекни клипи сёка кадагита плас. ҳар рӯз медара тамошо мекуна. Дурӯғ мегам. ҳар рӯз медара тамошо мекуна дурӯғ хушид карда. На бір ҷаша на бір дурӯғ мега. Вақте ки ним пурсид гуфт клипи кадаги дорӣ гуфт мафтунем я сёмка кадагиам нишон додам. خیلی کار ما فقط می‌دارم خیلی دروغ میگه همین که جای در کلیپ میگمش مقصد творчество ти ракума практика вообще признавал малига сао мерседес кат история шуд мегӯяд барои кор дора кор падили цана мекуна инак да вақто ба ҳамин пол ба 014 ва ба хели история мекун ку падили цана ба мерседес берун мекуна мекуна я вақт ҳам ёдам гуфта буд ки Сиван айма отписаться кадан сабаби отписаться кадан немёдам да чӣ буда гиф дига сабаб ман надорум барои и отписаться кадан вақте ин амалиш на ма як гап бегум ма отписаться намекунам айрон кас ма дидам чизака отписаться намекунам ма медони чӣ кор мекунам чор мекунӣ о ба номи худо ҳамин одам агар ки ман нагла ма ҳайҳуи суси бет чиба хели просто чор мекунам одам тамом дига намешносимаш вақте барои ман фикр намекунам ки ҳисоб медара барои ягон чӣ чор мекардам ман ришна ба худохта барои чӣ бисёр важат мекунам и бисёр мехоҳам ки допустим қати доҷи барнома слишком дуроз рафт и ман кайф кардам ин барнома давом дадам вақте ман ба треки тибу аз якта видео кардам дар сайтам партитум дурмади лайк мони баъди се публикатсиям подписатсия кардӣ медонӣ чӣ хеле сакам хеле айхов хестам он вақт 20 чанд ҳазор подпис доштам ва бля мада Сиван у вақт трек подписаться кадай бо пагаж дарафтам ба худо бо пагаж дарафтам короче трек бровардам трек видео бровардам бо оғоз кати дидам азик подписаться кадай уже рали гуфтам ки значит ман худам да талант дорам нишон метавонам да из-за этого сад бо шугур ки мақсад ман уже ба дастгирии нами именно метавонам гум ки рали ки худат азик уже эмоция ма гирон шуда да дурум чизе ба нишон додам ососта ҳамин чизака худат специально мекунем пацаное ки ҳозир нау чикаи сайран ёрда мекунӣ ё просто симпатия дори авайда симпатия пайдо мекунӣ фаҳмидӣ инами ягон любой каса мебинем мефорад ки ҳамун дар кораш муваффақ боша ман ӯ подписаться кардам ман мегӯям просто барои не интересно дальше ти чӣ хели двигаться мекунӣ ин ама тра дидам тамом медонам райни мухлис лекин баъди видео ки занг задӣ маку ганда ба худо гуфтам рост мега камол агар мара ту туғри фаҳмидагӣ бошӣ ма тра ба худо 100% хеле аст ку ба худо худам ура инами савай додаг инами сёмка кадаги исормедия сёмка кадаги исормедия сёмка кадаги монтаж кадаги исормедия да ҳамун момент нагуфтаги айта ки ҳам хели бугу просто тамом ин монтаж кадаги ҳамун кадро ра ба мон намекунем ки исормедия ҳам хели кадаги боша монтаж ҳамин кадаги шоди ганда монтаж ҳамин кадаги и я пранк кадаги пранки салафони дури зан қатиш чикад мегӯ мепарвай пеш халқ инами кадаги сёмкаша я момент шуда ях кадагем ба худо я момент шуда я мардак эк биё уҷаш дар кор короче ам момент маъқул нашид ам ки рамз зан ба худо кайф кардам гуфтам ки рост мега дига пранк сёмка намекунам раҳмат ака ки даъвати моро рад накардиву омади барномаамро да иштирок кардӣ барои ки як соат чид барнома бигем бахшиши зиёд бисёр мошина бачи ба худо дарш мехостум чақчақ кардан гирам но слишком бад мешавад ё дим қисмашам мекунам раҳмат ака даъват моро рад накардиву омадӣ саломат бош акаҷон гап надорум барои возе ҳама каса дар амони худо бошен биҷунбем бахшиш фақат бачаҳо кадом одаме ки интерес набинарса кӯшиш мекунам ки ман инҷа бармра бишинонам диловар велосипед накардем бояд мекардем катиш видеовизу хатиёли барнома мекунам катиш занг мезанам дар инстаграм чақчақ мекунам мақсад ҷида дорум амата кадоме ки интерес наятон бинависа стараша мекунем ки биёрем дар инҷа бишинонем ки аз 3 сол шуда бошад чой ҷӯш нахӯрда боше худа кайф кард боше саломат